Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Бародарам ва хоҳари азизам, ҳар рӯз ба ҳар яки ману шумо хабар меояд, ки фулон вафот кардааст. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Ва бар он дар маконҳои намози ҷаноза намоз мехонанд ва дар мақбараву қабристон гӯраш мекунанд. Ва бидон, ки як рӯзе номи ман ва номи шумо низ дар ин фароғи зиндагӣ ва баъд аз ин ки вақтамон меояд, ба он мақбараву қабрамон хоҳем рафт. Фарқе надорад, ки баъд аз замони бисьёр ё кам. Пас, бародарам ва хоҳари азизам, аҳсануламалро анҷом бидеҳ. Амалатро хубу зебо ва бо тарзи анҷом бидеҳ, ки Аллоҳ аз он амалат розӣ бошад, ва аз он умре ки бар ту боқӣ мондааст, онро дарёб кун, вагарна пушаймон хоҳӣ шуд. Эй хоҳарам ва бародари азизам, бидон, ки мавт, марг интизори ту нахоҳад буд. Марг интизор нахоҳад шуд, ки кай ин инсон мустақим мешавад, кай ҳидоят мешавад, балки ту мурдану маргро интизор бош ва бо мардум бо хулқу як муомилаи зебо муомила бикун, то ки Аллоҳ ҳамаи моро бубахшад. Хоҳарам ва бародари азизам, вақти худро дариғ шуморед. Имрӯз дар назди телевизионҳо инсонҳо бисёр менишинанд. Як филм 1,5 соат, як бозии футбол 1 соату 90 дақиқа, аммо вақте ки ба намоз нигоҳ мекунем, 5 дақиқа. Бояд бидонед, ки ҷаҳаннам тамоми ҳаёт аст. Ҷаҳаннам абадулабад аст, холидина фиҳа абада. Ҷаннат абадулабад аст. Ба ин лаззатҳои ночизи ин дунё гирифтор нашавед. Пас тааммул бикунед. Дар Ватсап сесаду ҳазорҳо дӯст доред, дар ҷавволу телефонатон садҳо дӯст доред, дар минтақаву маконатон садҳои дигар дӯст доред, аммо дар ҳолати шиддат якто доред, ин Аллоҳ аст. Дар ҷанозаатон бошад, танҳо аҳли шумо асту халос. Дар қабратон шумо танҳо бо амалатон ҳастед. Амали хуб кардед, бо як сурати зебову хуб. Амали бад кардед, як рафиқу баду рӯҳсиё, ки дар қабратон ин амалатон шуморо азоб хоҳад дод. Пас ҳеҷ ғаробате надорад. Ҳақиқат ин аст, ки ба шумо ғайр аз намозу салот ҳеҷ чизе манфиат намебахшад, ғайр аз имон, ғайр аз тавҳид, ғайр аз саҷда ба Аллоҳ Раббулиззати валҷалол дигар наҷоте вуҷуд надорад. Пас агар шумо дар рӯи Қуръонатон ғубор дидед, чанг дидед, ба нафсатон шарм доред. Ин шумо будед, ки ин Қуръони Карим, каломуллоҳ, беҳтарин мӯъҷизаи Аллоҳро тарк кардед, то ки болояш ғубор бигирад. Уламо мегӯянд, ҳар касе ки Қуръонро 3 рӯз беузре тарк мекунад, аз ҳоҷири Қуръон ҳисоб мешавад. Пас, бародарам ва хоҳари азизам, ҷаноза имрӯз пайи ҷаноза ҳаст, вафот кардан баъд аз вафот аст ва ҳар рӯз ахбори мурдану вафоте ба мо меояд. Яке бо сабаби ҳодисаи мошин, дигаре ба сабаби маризӣ, дигаре дар роҳ роҳ мегашт, бе ягон маризӣ, касалӣ, бе ягон мушкилию сабабе дар роҳ ғалтиду вафот кард. Ҳамаи онҳо дунёро тарк карданд ба пушти сарашон ва мо онҳоро ба қабрҳо гӯронидем, зери хокашон. Фа ҳатман зуд аст, ки имрӯз ё рӯзи бад рӯзи ману ту ҳам хоҳад омад. Пас иддаро муҷаҳҳаз бикун. Пас ба ин сафар муҷаҳҳаз бош. Эй оне ки тавбаро ба ҳуҷҷати ин ки ту ҷавон ҳастӣ тарк мекунӣ, эй оне ки ба ин дунё мағрур гаштаӣ, ба сӯи Аллоҳ бозгард. Шояд ки ба синни бузургӣ нарасӣ. Пас бидон, ки дунё се қисм аст: дирӯз буду имрӯз асту фардо. Дирӯзро мо зиндагӣ кардем, ки дигар нахоҳад омад. Имрӯзро ки гузаронидему мегузаронем ва фардоро намедонем, ки чӣ кор мекунем. Пас кӯшиш бикун. Аллоҳо, мо аз ту металабем, ки ҳусни хотима бар мо бибахшӣ ва моро аз ҷумлаи наҷот ёфтагон ва аз ҷумлаи касоне бигардонӣ, ки аз аҳли ҷаннат бошем. Амин, амин, я раббал оламин.